дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар меҳмонии мо тими онлайн қарор дорад ва умедворам ки мисли ҳамеша як бозии ҷолиб ва диданиро пешниҳод мекунам. хуб, қаблан изҳори сипос мекунам барои шумо бинандаи азиз, барое ки таваҷҷӯҳ мекунед, барои онҳое ки саволҳои худро барои мо мефиристанд ва қисме аз саволҳое ки инҷо истифода мешаванд аз ҷониби бинандаҳои мо ҳастанд. ва мо чанд нома ин ҳафта ҳам гирифтем бо ки пешниҳодҳои гуногун ва баъзе шунавандаҳои мо ин гуна фикр мекарданд ки тамоми саволҳое ки онҳо барои барномаи мо мефиристанд онҳо бояд ҳатман истифода шаванд. Аммо ин тавр нест. мо фақат саволҳои ҷолибро интихоб мекунем, саволҳое ки такрорӣ набуданд, саволҳое ки воқеан ҷолиб ҳастанд ва воқеан бачаҳоро ба фикр кардан водор месозанд, саволҳое ки баъди санҷиш дурустии онҳо исбот мешавад, саволҳои шавқоварро мо интихоб мекунем ва албатта барои он ки шумо маҷмӯи саволҳоро барои мо мефиристед аз шумо миннатдор ҳастем. хуб, мо ба қариби мавсими навро шурӯъ мекунем ва умедворам ки дар мавсими нав боз дар баробари тимҳое ки фаъол ҳастанд боз тимҳои дигари навтарро хоҳем дид. бар сурат номнависӣ идома дорад. метавонед ин корро ба муассисаи давлатии телевизиони Сафина омада анҷом бидед. дар ҳайати тими онлайн дар ин бозӣ ширкат дорад Фаридун Сафарзода, Фурқат Буриев, Дилшод Ниёзов, Сабрина Нигин ва сардори даста Шодӣ Муродов. қоидаҳои бозиро шумо медонед, такрор намекунем ва шояд дар миёни бозӣ боз ба баъзе қоидаҳо бармегардем. Як дақиқа вақти иловагӣ доред барои ҷавобро фикр кардан, фақат як дақиқа вақт дар ихтиёр доред ва агар пеш аз моҳлат ҷавоб дода тавонистед, ҳанӯз сония санҷ ба кор надаромада, шумо метавонед ки як дақиқа вақти иловагӣ дигар бигиред. қисмати ё қоидаи аз ҳам асосии ин бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. хуб, ина фаромӯш накунед ва мо барои шумо муваффақият орзу мекунем. марҳамат, рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 6. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ҷорҷ Вашингтон, ҳарчанд ки худаш низ дар гузашта яъне соҳиби ғуломони зиёд буда, барои озодии онҳо дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико кори зиёдеро анҷом додааст ва яке аз ҳуҷҷатҳое ки ӯ тартиб додааст ҳамин гуна як аргументи бисёр аҷоиб дорад ва баъди он фарзандони ӯ ҳамин гуна барои озодии гурӯҳи ғуломон мусоидат карданд ва шумо гӯед ки он чӣ ҳуҷҷат аст? савол фаҳм аст? як бургер такрор кунед. ҷорҷ Вашингтон ҳарчанд ки худаш ғуломдор буд, вале барои озодии ғуломон кори зиёдеро дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико анҷом дода буд ва яке аз ҳуҷҷатҳое ки дар даст аст як аргументи бисёр аҷоиб дорад ки баъди он фарзандони Вашингтон хуб барои як гурӯҳи алоҳидаи ғуломон озодӣ дода буданд, яъне барои озодии онҳо мусоидат карда буданд. шумо гӯед ки ин чӣ ҳуҷҷат буд? гап дар бораи кадом ҳуҷҷат меравад? марҳамат, як дақиқа вақт доред, фикр кунед. озодӣ донем. як гап дар бораи як гурӯҳи алоҳидаи одамон меравад. дар ҳамон замони Вашингтон масъалаи сиёҳпӯстон буд, масъалаи нажодпараст.
باز بفکرم برای کی نه شما با ترقشتگان همونجا رفته این کدام سالها بود؟ دوره کدام مثلا سال؟ 1700 نشه ها فیلم هست نه رکتبی چی هست؟ 1777 بفکرم نختش کنسی امریکا قبول کرده کنسیون امریکا ماده مخصوص درباره چی میشه؟ وازده انسان باشه خوب آزادی های سیاه‌پوستان میشه چی خیلی؟ برای مسئله نژادی باشه یعنی که کانونیسم درباره در زمان واشنگتن قانون اساسی بود آه. یعنی بدتر فرزندان او درباره غلامان سیاه‌پوست فکر کردن نه خیلی میشه نقصی کنسی در امریکا خالصی ممکن در کنسی شدی ماده як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад محترم رای با این سوال عضو دسته ما دلشاد نیازов کشید марамат дилшуд گروه ما در نتیجه فکرانی به خلاصه آمدیم که ممکنه حجت قبول کرده شده کنسی ایالات متحده آمریکا باشه و در این کنسی ماده علاهده دایر به آزادی های انسان خصوصا تبعیض نژادی که بدتر در آینده یکی از مشکلات های امروز در آمریکا و در خصوصا قطعه آمریکا گرده است و این مسئله نجات پرستی را یعنی که در همان ماده علاهده درش کرده باشه фаҳмо яъне ин ҳуҷҷат метавонад ба назари шумо ин сарқонун ё конститутсияи амрико аст ин ҷавобро қабул мекунем шумо чиро ба назар нагирифтем ки масалан гап дар бораи агар коркарди ё навиштани матни сарқонунам биравад ва агар гап дар бораи ворид кардани тағйиротам биравад инро як кас намекунад шумо ҳамин чизи нозука ба назар нагирифтем ва барои ин ҷавобтон дуруст нест инҷо гап дар бораи васиятномаи ӯ мерафт васиятнома ва мувофиқи ҳамин васиятнома хуб яъне фарзандони ӯ наздикони ӯ ҳиссаи худро аз дорои ӯ мегирифтанд фақат ба шарте ки ғуломони доштаи худро озод мекарданд яъне ҳамин гуна шарт дар васиятномаи ӯ омада буд саволи рақами 2 тасаввур кунед ки марде ба назди як адвокат меояд ва мехоҳад аз ӯ маслиҳат бигирад ва шикоят мекунад ки ҳамсояи ӯ аз вай 5000 фунт қарздор аст вале қарзро баргардонданӣ нест намехоҳад мепурсад ки ӯ метавонад тариқи суд ин пулро бозпас бигирад дар ҳоле ки ягон ҳуҷҷати расмӣ барои додани он пул ба ҳамсояаш надорад адвокат ӯро шунида як тавсияи хуб медиҳад ки шанси баргардонидани пулро бештар мекунад чӣ тавсия медиҳад адвокат ба он марде ки ба ӯ муроҷиат кардааст марҳамат як дақиқа вақт агар савол фаҳмо аст фикр кунед خیلی فرض کردیم بریتانیا کبیر بعد چیش نمیتون بعد دلشد در صورتی بر نگردوندن قرض میتونیم فقط تهدید کنیم که در سود میتونیم دیگر چی؟ نه تهدید کتی نمیشه میگه که اگه اون دلیل ندارم فهمیدی دلیل ندارم که ما پیشنهادتون که سودم بخیر زبان نمیشه که باید دلیل قلبکی بطور شد بگه که ما دلیل دارم چی؟ یا شاهد باشه جواب مقصد شوهرگیری هم اگر مراجعت کنه دلیل ندارد که همسایش قصددار است نه اگر اینجا ادوکات چی مصلحتی میتید که شانسی برگردوندن پول زیاد як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марҳамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад
муҳтарам роҳи камтарак равшанӣ меандохтед ки савол инҷо нафаҳмид. савол чунин аст ки як нафар яъне аз рӯи қарздораш шикоят мекунад, меравад назди адвокат, мегӯяд ки як ҳамсояш аз ӯ 5000 фунт гирифта буд пул, вале баргардондан намехоҳад. Ва ӯ мепурсад ки ман ягон ҳуҷҷат надорам ки воқеан ҳамун ин пулро гирифтааст. Ягон ҳуҷҷат надорам, мегӯяд ман исбот карда наметавонам хаттӣ ки ӯ ин пулро аз ман гирифт, вале воқеан ҳам ин пулро ӯ гирифтааст. ман бояд чӣ кор кунам? Ягон шанси баргардондани ин пул ҳаст ё нест? Адвокат ӯро гӯш мекунад ва як тавсияи аҷоиб медиҳад. Тавсия ба хотири чӣ медиҳад? Ба хотире ки ин мард ягон хел ҳуҷҷат ақаллан дошта бошад ки марди ҳамсоя аз ӯ қарздор аст ва баъд бо ин ҳуҷҷат метавонад ӯ ба суд муроҷиат кунад. Чӣ тавсия медиҳад то ӯ ягон хел масалан ҳуҷҷат хаттӣ ба даст биёрад? Адвокат чӣ тавсия медиҳад ки ӯ воқеан баъди тавсияи он эҳтимоли ба даст овардани як ҳуҷҷати расмӣ ва хаттиро пайдо мекард. шумо як дақиқа вақти иловагӣ доред, агар хоҳед ҳамин вақта истифода мекунем муҳтарам роҳи. марамат як дақиқа вақти иловагӣ аст, умедворам саволфаҳмо аст, фикр кунед. мумкин мега ки барнома ай ҳаму ҳамсоя бипурс ки мисол ҳаму қарзи мара мисол кай бармегардонӣ ҳавай нависад ки ҳам бо нома ҳамин мукотиба кунанд қардака шуда метавад мизами авбуз имзо мемонам агар ҳуҷҷат мешавад ба тариқи нома гап зананд ӯ маълум мешавад ки ҳамин одам қарз гирифта. ӯ ҳар чӣ ки бигӯяд ҳаму як ҳуҷҷат мешавад. ҳаминам ҷавобам хеле мегӯям тасаввулам омадагиаст ки ҷавоби ғайри оддӣ додад. шояд нома менависад ки кай бармегардад. масалан барои мегӯяд ки биёд ба ҳамсоядаст. o'zi нависа инҷа тапанч имзо шуна мемонад ҳуҷҷат мешавад. дигар вариант аст? ягон чӣ дигар бо хай пеш накунед. ҷавоб медиҳ? як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам роҳи ба ин савол аъзои дастаи мо Сабрина Нигин ҷавоб медиҳад. марамат Сабрина. шояд адвокат ба ӯ чунин маслиҳат медиҳад ки бо нома аз қарздор бипурсад ки мисол қарзи маро кай бармегардонӣ ва ӯ ҳар чӣ ки дар ҷавоб бинависад мисли ҳуҷҷат истифода барад. хеле наздик омадин, хеле наздик омадин. инҷо воқеан гап дар бораи нома меравад, вале як чиро ба назар бигиред ки ӯ ин пулро надода истодааст, яъне мегӯяд ки ман аз ту қарздор нестам. яъне ин номаро бо чӣ шакл бояд бинависад ин мард? шумо хеле наздик омадед. агар ҳамин ҷавоба қабул кунем, хуб 5000 фунт қарздор будааст, намехоҳад ин пулро баргардонад ва ба душ ҳам намегирад ки ин 5000 фунт қарздор аст. шояд мегӯяд ки 10000 фунти маро баргардон ва ӯ мегӯяд ки 5000 фунт қарздор будам. офарин, ҷавоб комилан дуруст аст. офарин Сабина. воқеан адвокат ба ӯ маслиҳат медиҳад ки ту дар нома навис ки 10000 фунти маро баргардон ва ӯ албатта менависад ки чӣ хел 10000 фунт, ман ҳамаga аз ту 5000 фунт гирифта будам. тамом ва ҳамин ҳуҷҷат асос мешавад ва далел барои пешниҳод ба суд ва идомаи корҳои дигар. ҷавоб комилан дуруст аст. саволи рақами 7 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 2009 ҳукумати Малдив як ҷаласаи тамоман ғайриоддиро баргузор карда буд ва дар Непал низ як вақт ҳамин гуна ба хотири ҷалби
таваҷҷӯҳи мардум ба як масъалаи бисёр муҳими глобалӣ ҳамин гуна як ҷаласаи ғайриоддиро баргузор карда буданд. хуб, ва шумо гӯед ки чаро онҳо ғайриоддӣ буданд? ҷаласаҳои ҳукумати Малдив ва Непал буд. Барои мисол ҳукумати Малдив ин кора соли 2009 анҷом дода буд ва таваҷҷӯҳ кунед ки мақсади ҳардуи онҳо ҷалби таваҷҷӯҳи мардум ба проблемаҳои алоҳидаи бисёр муҳим ва ҷиддӣ буд. чӣ гуна ҷаласа буд? Чӣ фарқ доштанд онҳо аз ҷаласаҳои оддие ки баргузор мешаванд? марҳамат, фикр кунед. این دولت ها ممکن نزاعی مسائل میرد Малдив будоӣ нест? Не, исломия. Непал қисмон исломия. فقط همین 2009 هم که در تایسون سال 22 امام اعظم این در سطح جهان اعتراف شدگی ممکن که برای جلب از نظر نزاعی این یک فکر ба Тоҷикистон ҳам хайр мекардагар мебуд. برای همین جای اساسی سوال نگفت اگر تایسون چه میگفت با دیگر فکر میشه که با چی افلاس شوی اوبی دریو نپال مالدیو همسرده اورست نیستن میده اورست Экология. не Малдив не Непал نپال نزدیکش. همون چی برآمده است اونجا مالدیو در کجایی Малдив این دولت اجازه Малдив Джазира. خریطه بین کو کجادا مسئله بحر میانزمی Ҳиндистон фарқи. Ҳиндистон инҷо Biz Непал. Vietnam ya. Малдив кجода مالدیو در کنه Малдив дан қариб шуд. қариби Непалда маънаш ки ҳамина чизе ки як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол Дилшод Ниёзов ҷавоб медиҳад. марҳамат. در نتیجه خلاصه گروه ما در نتیجه فکرانی گروه ما با خلاصه آمد که از سبب که هر دو این دولت ها به هم دیگر نزدیک هم و اینها در منطقه ای که بلندترین خطرکوی جهان خطرکوی اورست جایگیر است ممکن این سال یعنی که سال تازه نگاه داشتن همین کوی یعنی که برای برطرف نمودن مشکلات اکولوژی بخش داشته باشه макнун масъалае ки ба ё маҷлисҳое ки ба масъалаи экологӣ бахшида мешаванд хеле зиёданд, аммо аз як ҷиҳат ҳамин ҷаласаҳо ғайриоддӣ буданд. аз як ҷиҳат чӣ ғайриоддӣ? масалан ба проблемаҳои ҷиддӣ бахшида шуданашон ин ҳеҷ дигар ғайриоддӣ нест. дар маҷлисҳои дигари оддӣ ҳам ин корро анҷом медиҳанд. ба масъалаҳои хеле сатҳи баланду масъалаҳои глобалӣ таваҷҷӯҳ мекунанд. аз кадом ҷиҳат ғайриоддӣ буд ҳамин ҷаласаҳо? масалан агар 7 шабона рӯз пушти ҳам баргузор шаванд, онҳо ғайриоддӣ мешаванд, не? барои он ки 7 шабона рӯз баргузор шуданд. ё намедонам боз аз кадом ҷиҳат метавонанд ғайриоддӣ бошанд. در امروز کوهنوردان فرق خدا باشه марҳамат, шумо агар ба як қисми ин саволам ҷавоб бидиҳед, барои мисол тасаввур кунед ҷумҳурии Малдив ва ҷаласаи ҳукумати он дар соли 2009 бисёр ғайриоддӣ буд. ба ҳамин як қисматашам агар ҷавоб диҳед, ҷавоби шумо қабул аст. марҳамат, фақат метавонед дар бораи Малдив фикр кунед, чӣ чизи ғайриоддӣ дошт ҷаласаи ҳукумати ин кишвар дар соли 2009? ممکن در این جلسه یک قسمت زیادی اهالی برای تازه نمودن همون پرتاب‌های کوه اورست سفر داشته باشن یعنی جمهوری مالدیو هم با اورست هیچ ارتباط دارد؟ با مسئله محیط زیست ممکن ساحل بحر با مسئله محیط زیست و بحر ارتباط داشت. و این غیریادی است نه؟ برای که کشورهای دیگر حکومت‌های کشورهای دیگر با مسئله محیط زیست توجه نمیکنند، هم خیر؟ خوب، اگر گویم که با شماره 6 ارتباط داشت چی بایدتان میآید؟ 6 روز دوام کرده بود. 6 روز دوام کرد. و واقعا ما غیریادی میشد، بله. این جلسه 6 روز دوام کرد. همین جواب قبول کنیم؟ بله بله. این جواب قبول میکنیم و این جواب درست نیست البته. با 6 چی ارتباط داشت؟ برای اینکه این جلسه در 6 متر چقوری تگی آب برگزار شده بود. و به خاطر جلبی مردم به مسئله اکولوژی و به مسئله برای مثال با آبشوی پیریخو در نپال همین کار انجام داده بودند و خود وزیران همین گونه ماسک های یعنی که هوا یا کیسلارودنای ماسک پوشیده بودند. خب یعنی که این کار بعضا وقت در کشورهای دیگر انجام میدهند و جلسه گفتیم در مالدیو برگزار شد، در زیر آب برگزار شده بود در چقوری 6 متر.
саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт дизайнерҳои олмонӣ махсус барои кишварҳои фақир як аналоги хеле арзони ҳамон чизро сохта буданд, фикр карда буданд. хуб ин аналог иборат буд аз як мисли тӯбчаи резинӣ ки сарпӯш дошт, маҳкам мешуд ва барои ба даст омадани ҳамон натиҷа аз ба қавли хизмату меҳнати кӯдаконам истифода мебурданд. яъне кӯдаконам ин корро бояд анҷом медоданд ки баъд натиҷа ба даст меомад. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи аналоги чӣ меравад? яъне ин дизайнерони олмонӣ аналоги чиро сохта буданд ки ин як кураи резинӣ буд, як мисли туб, як чизи гирд резинӣ ки сарпӯш дошт. хуб ва барои ба даст омадани ҳамон натиҷаи дилхоҳ, натиҷае ки интизор буданд, ҳатман онҷо кӯдакон бояд саҳм мегузоштанд, кӯдакон ва наврасон. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи аналоги чӣ меравад? маромад 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. Кӯдакон наврасон. Кӯдакон наврасон. Наврасонам шир мехӯрам. чизе ки гирд буду резинӣ буд. резинӣ барои чӣ ҳамира сохта буданд? иваз кирандаи ҳамон чиз. ки барои дандон бовардан резина туби резинӣ гуфтаган кура. сарпӯш дошт. бега сарпӯш дорам. хеле гирд ранги туб. гирд мушам. аз меҳнати кӯдакон истифода мебурданд барои кӯдакон. барои камзияту гуфтаган. ягон рӯшанӣ. ягон чизи резини нест ки барои дандон буровардан кӯдакон меомад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста. кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам роҳи ба савол камтарак равшанӣ меандохтед. хулоса ин аналоги як чиз буд, як таҷҳизот таҷҳизот ки шояд дар хонаҳои шумо ҳам ҳаст, намедонам. ва дизайнерони олмонӣ ина барои кишварҳои фақир фикр карданд, барои мардуме ки акнун пули зиёд надорад ки ҳамон варианти оригинали он чизро бихарад. ва барои ҳамин ин варианти арзонтар аст. хоб иборат аз ягон мисли як туб бар ин як чизи гирд резинӣ аст ва сарпӯш дорад. хуб ва ба хотири ки барое ки ҳамун натиҷа ба даст биёяд, натиҷае ки аз он чиз интизоранд мардум, онҷо кӯдакон бояд ки саҳмгузорӣ кунанд ва кӯдакон онҷо саҳмгузорӣ мекарданд ва ҳамон натиҷа ба даст меомад. шумо гӯед ки ин аналоги чӣ аст? ин ҳамчун бозича истифода мебарам оя? он таҷҳизотро? бале. на, ҳамун таҷҳизот яъне намунаи оригинали он ҳамчун бозича нест. аммо ин варианти акнун бисёр содда барои мардуми бисёр камбағалу фақир буд ва ба ҳамин хотир уҷо бояд кӯдаконам нақш медоштанд. вагарна дар варианти аввалаш кӯдакон ҳеҷ нақш надоранд, дар варианти оригинали ҳамон чиз. хуб чун ин варианти акнун аз ҳама соддаву арзону сабуку қариб ки ройгони ин чи аст, бар ҳамин онҷо аз кӯдакон истифода мешуд. кӯдаконам яъне ки саҳм мегузоштанд барои ба даст омадани натиҷаи дилхоҳ. гап дар бораи кадом таҷҳизот, ин аналоги кадом таҷҳизот аст ки шояд дар хонаҳои шумо ҳам ҳаст? муҳтарам роҳи шояд гап дар бораи ҳамун бодбезак бошад. бодбезак? кондитсионер. таҷҳизоти кондитсионер ва намунаи акнун бисёр барои кишварҳои фақир шакли як мисли туби резиниву сарпӯш дорад. бозу и чӣ хел салхин мешаванд бо он? кӯдакон мегиранд чӣ кор мекунанд онро? шуди кӯдакон ягон чӣ дорад?
кӯдаконро мегиранд бо нобозӣ мекунанд шояд. ягон не ба истлоҳ педал дошта бошад, кӯдакон педал мезананд, вай ба кор медарояд. Бале. мисли туби резинӣ бо педал дорад, ҳамин тавр? туби резинӣ худаш метавонад ки яки баъди он ки шумо онро мепартоен ё бо по масалан мезанен. шаклан ба туб монанд аст. бале гирд аст. برای آبازی برای آب مقصد استفاده ببرشه. хуб чӣ аст ҷавоби шумо? аммо метавонад ба истлоҳ калибел бошад, гаҳвора бошад. гаҳворае ки кӯдакон хоб мераванд. гаҳворае ки кӯдакон хоб мекунанд. бале бале. шакли резин кӯдакро ба дохили он меандозанд, ҳамин тавр, шакли ва давра. аз як баландӣ ҷар мекунанд ба ин тараф. шакли давра дорад. چیزی برای آب. хуб кадом варианта қабул кунем? ҳамн бассейн ягон шакли дигаша мумкин. не гаҳвора аст ин. муҳтарам ба посухи дуюми худ месем, аммо гаҳвора аст. гаҳвора аст. калибел. хуб ин ҷавоби дуруст нест бачаҳо. барои чӣ ман гуфтам ки сабрина бигзор ҷавоб диҳад? шумо бояд мефаҳмидед ки ин чизе барои занҳо аст. ин аналоги мошинаи ҷомашӯӣ аст. онҳое ки хеле пули кам доштанд, пул надоштанд, ин як мисли як туби резинӣ аст. сарпӯши онро мекушоданд, даронаша пурри об мекарданд, камак як мавод хокаи ҷомашӯиро мепартофтанд, сарпӯши онро мебастанд ва кӯдакон бо он чӣ кор мекарданд? футболбозӣ мекарданд. ва ҳамон обу либосҳои чиркине ки дар дохили он ворид буд, чӣ мешуд? вақте ки тарафу тараф ҳаракат мекард, мисли ҳамон эффекти гардиши барабани мошинаи ҷомашӯиро ба миён меовард ва либос тоза мешуд. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ки соли 2017 зимистон Канада ва як боғи ба қавли табиӣ, мардуми зиёд меянд он ҷо барои тамошо ва эҳсос мекунанд ки баъзе ҷонварони он боғ як амали ғайриоддиро анҷом медиҳанд, чун дар ҳамон таваққуфгоҳи мошинҳо чӣ амали аҷоибро анҷом медиҳанд? таваҷҷӯҳ кунед, зимистон Канада, хуб як боғи табиӣ ё мамнунгоҳи табиӣ, ҷои таваққуфи мошинҳо ва мардуме ки барои истироҳату тамошо онҷо рафтааст аҳамият медиҳанд ки баъзе ҳайвонот дар ҳамон таваққуфгоҳи мошин як кори аҷоибро анҷом медиҳанд. хуб барои мардуми мо, барои мардуми деҳқону кишоварзу хоҷагидор ин як чизи маъмулӣ аст. онҳо ин чиза бисёр хуб медонанд. хуб ва шумо ҳам шояд ки куҷое шунидаен дар ин бора? марҳамат, як дақиқа вақт доред, фикр кунед. ҳайвоне ки дар берун гаштагӣ аз ҳудуди шаҳр меяд, масалан деҳа медрояд, чӣ кор мекунад? من فکر کردم که خرکه اگه نشد не масалан саге ки дар берун гаштагӣ аз ба деҳа меяд, чӣ кор мекунад? гарм мешавад, чӣ кор мекунад? ё ки по мелесад даст дар боғи табиӣ гуфтед? дар боғи табиӣ ҳамон чиз. масалан ҳайвонои ҳамон боғаи мешавад? аз муҳити ваҳшии худ берунтар меяд. мақсади ки бача бедор шуне иҷа бозӣ рафтисте. дар таваққуф ҷои парковкаи мошина дорад. чӣ буда метавонад? ҳамон мошина ягон хеле ба мошин вобаста ба мошин вобаста метавонанд ки биан. پیش همون مردم بیان не иҷа таваққуфгоҳ як чия як мисол
дар рӯҷа чӣ кор кардам? По мелисам, даст мелисам, гарм мешавам. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста, чӣ боядатон омад? тасаввур ки зимистон мошино аз роҳи дур омаданд барои тамошои боғ. хуб ин боғи ин мамнунгоҳ, канада, барфи зиёд. хуб ва аҳамият медиҳанд ки ҳайвонот дар таваққуфгоҳ ҳамин корро анҷом дода истоданд. ин он қадар ғайриоддӣ нест ин чиз. аммо дар таваққуфгоҳи мошин бо яке аз қисмҳои мошин анҷом додан ин кор ғайриоддӣ аст. мошинҳо аз шаҳр мераванд, дар шаҳр намак мечӯшанд. вақте ки барф бисёр бошад, вақте барф зиёд бошад, дар роҳҳои берун аз шаҳр ҳам мечӯшанд. мечӯшанд. вақти таваққуф мебиёнд, ҳамон баллонҳое ки дар намак ваштага ҳайвонот намак мехӯранд, мелисанд. яъне барои онҳо намак намедиҳанд дар он мамнунгоҳ. мамхел Шояд ки на масалан дар мамнунгоҳҳои мо ба ин гурӯҳи ҳайвонот намак медиҳанд. намаксангҳои калон аст ки дар ҷоҳои махсус мегузоранд. шояд ки ҳамон намакҳо камӣ кунад. ба ҳар сурат шумо аз фикратон намегардед, не? Бале, бале. шояд намак камӣ мекунад ва онҳо диданд ки дар таваққуфгоҳ ҳайвонот барои мисол гавазну оҳу ин чизо ҳамон чархҳое ки намак олуда буданд онҳо мелесанд. Бале. кӣ фикр мекунад ин ҷавобҳои ғайриоддӣ аз шумо? мо попишорӣ кардем ки дар ин фикр мес. ихел бошад дуруст кардем. ҷавоб комилан дуруст аст. вақте ки аз роҳ меоянд мошинҳо, онҳо воқеан намаколуда ҳастанд ва талаботи организми ин ҳайвонот махсусан дар зимистон ба намак бештар мешавад ва онҳо ин корро анҷом медиҳанд. ва ин яке аз мушоҳидаҳои ба қавли мардумест ки ба ин боғи истироҳатӣ мераванд. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ мекунед ба савол. як миллиондори амрикоӣ як вақт як мусаввараи бисёр қимати рассоми машҳури амрикоӣ тернерро мехарад. хуб ин нафар уильям тернер, ине ки яке аз рассомони машҳур буд, ки соли 1775 таваллуд шуда буд. خلاصه مصوره او رو با ارزش $1,000,000 خرید میکند و وقتی که میفهمد که این مجسمه رو همگی در دو روز تصویر کردن بسیار شبهه میکند و به سود مراجعت میکند. سود البته میپرسد از این رسوم که شما برای این مجسمه چقدر وقت صرف کردین؟ این مجسمه رو رسوم در 2 روز تصویر کرده است. خب ولی وقتی کار تو سود می رود رسام میگوید چی میگوید؟ رسام پیکاسو نیست؟ مرامت فکر کنید. رسام کی است؟ گرنر. تورنر. بابا چند سال بود هم وقت؟ چند سال بود همی رسام ده هم وقت؟ 1775 سین سالش معلوم نیست. رسام میگه که ما در 2 روز تصویر کردم، لیکن مثلا مدتی 60 سال 50 سال ما همه چی یاد گرفتم. هم خیلی قصه مانند خوانده. برای این راه تیرتان ما 50 سال صرف کردم ولی همین رو در 2 روز همه رو پیشنهاد کنم. بسیار عادی است. یا ایده‌اش ممکن باشد. همین این مقصد اینه برای رسم خشم 50 سال میتونی بعد یاد گرفتی؟ ما هم نه که اگه مقاله نوشتنم خیلی یک موچه میکنه یک روز میکنه. مقصد رو فکر میکردم ایده‌اش جمع آوری میکرد بعد. یعنی که ما این را 10 سال فکر کردم بعد 2 روز کشیدم. من فرزندم خیلی چند سال جمع شد. یک دقیقه وقتی شما سپاری شد مرامت سرداری دسته کی به سوال جواب میدهد؟ با این سوال سابرینا نگین جواب میده. مرامت سابرینا.
ба ин монанд қиссаеро хонда будам ки рассом мегӯяд ки ман агар инро дар як муддати кӯтоҳ ҳам тасвир карда бошам, вале ин ҳунарро дар тӯли 50 ё 60 сол омӯхтаам. яъне дар тӯли 50 ё 60 сол ин ҳунарро омӯхтам. бале ҳамин қадар вақтро ман сарф кардам ки инро омӯзам. хуб тасаввур кунед ки агар рассом 40 сола бошад чи 45 сола бошад чи 25 сол омӯхтааст. 20-25 сол омӯхтааст. ё шояд зиёдтар, хуб ё шояд бисёр дар бораи он фикр карда бошад ва баъд тасвир карда бошад. ҳунари эҷод бисёр солҳо фикр кардам. гуфтааст ки ман фикри зиёд кардам. дар дуруст тасвир кардам вале фикри бисёр кардам гуфтааст. бале ин андешаҳоро суд қабул мекунад ба назартон? яъне гӯяд ки ман фикри зиёд кардам. чӣ хел исбот кардан мешавад ки масалан шумо фикри хеле зиёд кардем? варианти аввал яъне гуфтааст ки ман 50-60 сол муддати зиёд муддати зиёд омӯхтам. якбора наметавон дар бале дуруст ман тасвир бисёр солҳо омӯхтам. баъд хуб ва ин ҷавоби ғайриоддӣ шуд сабрина? ҷавоби ғайриоддӣ шуд? масалан ҷавобе ки тасаввур кунед ки шумо додрас ҳастен, ине ки ҷавоб воқеан баротон ғайриоддӣ аст агар ман ҳамин гуна ҷавоби диҳам рассом бошам? вақте ҳамин саволро шумо гуфтед, ман як қиссаеро ба хотир овардам ки ба назарам Пикассо буд. вақте ки ӯ аз ӯ дар як тарабхонаи расми нафарро тасвир мекунад ва ӯ пули зиёдтареро талаб мекунад ва ҳамон нафар мегӯяд ки шумо инро дар тӯли чанд дақиқа тасвир кардед ва ӯ мегӯяд ки ман 50-60 сол ҳамин ҳунарро омӯхтаам ва мегӯяд ки ҳунари худро бояд шумо бисёр наздик омадин, бисёр наздик. агар ҷавоб омада ҳамин шакл қабул кунам нодуруст аст. шумо медонед қоидаҳои бозии моро ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодурустанд. шумо хеле наздик омадин. ӯ чӣ гуфт? гуфт ки ман чӣ қадар вақт ва бо 2 рӯзи дигар сарф кардам барои ин? чӣ қадар вақт? хуб сабрина, чӣ қадар? 30 сол ва 2 рӯз. чаро фақат шумо рақамро бояд меорен? тамоми умр. ӯ гуфт ки ман тамоми умр ва 2 рӯзи ва 2 рӯзи дигарро барои ин сарф кардам. ҷавоб дуруст аст. ҷавобам дуруст аст. ман бисёр хостам ки шумо ҷавоба дар шакли дуруст пешниҳод кунед, ба хотири он ки хеле кӯшиш карден ва воқеан ҳамин ҷавоби ғайриоддӣ буд. муҳтарам рои ҳамин мантиқан агар бигирем нафарони эҷодӣ бисёр эҳсосӣ мешаванд. шояд ки ҳамин ҷавобам на баъзан вақт ҳамин гуна барои шумо мегӯян ки шумо масалан дар як маҳфил ровӣ бошен, шумо масалан нархро мегӯед ин қадар қимат аст. бале хуб яъне ки шумо барои таҷрибаи шумо бояд чӣ хел ҷавоб бидиҳед? бояд гӯед ки маҳфили шумо 3 соат аст вале шумо барои таҷрибаи 25 сола пул медиҳед. бале яъне ин гуна бояд ҷавоб диҳед. вобаста ба маҳорату ҳунари истеъдоди ҳамун тамада аст. ин рассом ҳам гуфтааст ки шумо $2 миллион барои таҷрибаи як умра доден, яъне ки як умр ва бо 2 рӯзи дигар. бале яъне ки ҳамин гуна ин ҷавобест ки воқеан ҳам ҳар нафарро метавонад ҳайрон кунад. саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар англияи қадима як боварӣ буд ки мувофиқи он занҳо дар ҳоли дар кор будани шавҳарошон бояд либосшӯӣ намекарданд ва ҳамин гурӯҳи занҳо воқеан ҳам боз боварии дигар ҳам доштанд ки
вақте ки нон яъне чапа меистод онҳо фавран онро рост мекарданд. хуб яъне ҳамин гуна бовариҳо барои ё дар миёни занҳо дар Англияи қадима буд ва шумо гӯед ки ин ба чӣ иртибот дошт ва ё шояд метавонед гӯед ки шавҳари онҳо чӣ кора буд, ба ҳайси кӣ кор мекард. агар ба ин қисмати саволам агар ҳамин гуна ҷавоб бидиҳед ҷавобтон қабул аст. маромад як дақиқа вақт барои фикр кардан. нон мега чапа меистод фавран рост мекарданд. мисол гап дар бораи нон нарафтиса, гап дар бораи чие дар ҳолати дар кор буданаш. гап дар бораи мерафтиса ки агар ки дар кор будани шавҳаршон либосҳоро бояд ки нашӯяд. котиб мирзо мегуфтанд менавист ки дастанавис дар конҳои тилло кор мекунанд ку мисол ягон гарди ҳамун тилло дар либосо нест. инам вариант шуда метавонад. ам хали я факта хонда будем ки амардак аями шустаниям либосо чанд қадар боиста будай. гарди тилло дар ҳолати дар кор будани шавҳар яъне либосҳое ки кориш буд дар хона меистанд. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста ки ҷавоб медиҳад ба савол. маромад ба ин савол Фурқат Буриев ҷавоб медиҳад. Маромад. варианти одаме ки дастанавис мекунад ҳуҷҷатҳои махсус. одаме ки дастнавис мекунад бисёр корҳояш ба дастнавис аст. ҳамин котиб мирзо бале ин шавҳаро ино котиб буд ва барои ҳамин вақте ки дар кор буд дар ҷои кор ҳамсараш либос намешуст. яке кадом як дастнависҳоро нашӯяд гуфта. барои ҳамин боз ҳастад ки як вариант дига ҳастад ки гарди тилло масалан дар конҳои тиллоӣ кор мекарданд. дар кори тилло кор мекард. бале ягон гарди тилло монамонда хеле дар либосошон ва ҳамин вақте қисса ки ҳам ӯ ҳаст меомад баъд либос мешуст. ҳаминтавр бале баъд ӯ гарди тиллоро чӣ кор мекарданд? ҳамин қисса фаҳмида ки ҳамин хиваштага боштага мардак фаҳмом. хуб ман ҷавобҳои шуморо фаҳмидам. муҳтарам рои гап дар бораи бовариҳо меравад. бале мувофиқи бовариҳои онҳо ки далел нест. яъне ки ҳичи шояд ягон заминаи илмӣ надошта бошад, ягон заминаи илман асоснок, вале он вақт занҳо ҳамин гуна боварӣ доштанд. мисли он ки ҳолиам занҳо ва мардҳо ҳамин гуна баъзе бовариҳоро доранд. мисли он ки мегӯянд ки агар пиёлаи чой бирезад меҳмон меояд, намедонам. хуб ин гуна бовариҳо ҳаст. муҳтарам рои ба андешаи мо андешаи Сабрина ба ҳақиқат наздиктар аст. кале пешниҳод мекунед. шояд шавҳари онҳо дар ягон ҷой кор мекард ки вобаста ба нонпазӣ буд. бале яъне ки дар коргоҳи дар дукони нонпазӣ кор мекард. бале баъд ба либосшӯӣ чӣ иртибот дошт? агар гап дар бораи мисол ягон орд агар дар он либос бошад шояд гумон мекарданд ки агар онро шустушу кунанд баракати хона меравад. бале аз коргоҳ нест. воқеанам. ёки қисмати дуюми савол гуфтед ки агар нон чапа меистод фавран онро рост мекарданд. аз ин рӯ аз ин рӯ шумо гуфтед. бале хуб агар қисмати дуюми савол ман ҷавобтонро қабул кардам. албатта агар кадом як пешниҳоди дигар нест мо ҷавоби дурустро оли баён мекунем. қисмати дуюми савол барои он буд ки шумо воқеан ҳам қисмати якуми саволро фаромӯш кунед ва ҳамин тавр ҳам шуд ва ҷавоби шумо нодуруст аст. шавҳари онҳо моҳигир буд ва он занҳо дар Англияи қадима фикр мекарданд ки агар онҳо либос бишӯянд дар баҳр талотум мешавад ва агар нон чапа бошад киштии онҳо чапа мешавад. дар ҳол рост мекарданд ва барои ҳамин вақте ки шавҳарашон ба моҳигирӣ ба баҳр мерафт онҳо либос намешустанд. яъне ҳамин гуна як боварии занҳо он вақт вуҷуд дошт.
саволи рақами 11 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар наздикии стансияҳои метрополитен дар ҷопон одатан як автобус тренажер меистод ё автобус тренажерҳоро нигоҳ медоштанд ва бо истифодаи онҳо он мардум як корро меомӯхтанд, яъне ба воситаи ҳамон автобус тренажерҳо мардум дар ҷопон як корро меомӯхтанд. чӣ корро? масалан насли наврас, насли ҷавон, баъзе калонсолон ҳам ҳатто, аксаран и барои насли наврас ва ҷавон буд. чӣ корро бо истифодаи ин автобус тренажерҳо меомӯхтанд? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. автобус тренажер маънаш ки чизе барои машқ кардан омӯхтан. ронандагӣ меомӯхтан шояд. чӣ маҳорату чӣ касбиятеро аз худ мекардан тавассути ҳамон автобусҳо. вақте ки аз метро мебуромадана ҳамун чиза сувор мешидан ҳамин ҷопонда мегӯянд ки ҳамин ронданам бисёр вақт ёд мегиранд. ронандагӣ бошад меган ай 12 солаги ёки ё киштиро барвақтар. станция шуд ё ронандагӣ ё заминсанҷӣ зилзила онҷа бисёр афид. мумкине ки дар дохили автобус вариант тест менависе гавзе. дар дохили автобус дар ҳолати заминларза шудам ба чӣ кор кунам? Мумкин аст чизе ёд гирам. ине ки минтақаи ҳаррӯза Ин як вариант аст. Имуш чӣ буд вариант буд имуш? Ронандагӣ. Уч. дар ҳолатҳои гуфтемон дар ҳолатҳои садамавӣ чӣ кор? Садамавӣ дар бояд як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. бинандаи азиз, ёдрас мешавам ки ин тим онлайн ном дорад ва яке аз ҷойҳои ифтихориро дар мавсими гузашта ишғол карда буданд ва ин мавсим баъди якчанд бозии дигар ба охир мерасад. марҳамат, ҷавоби шуморо интизорем. ба ин савол Дилшод Ниёзов ҷавоб медиҳад. марҳамат, Дилшод. ба фикри ман сабе ки ҷопон дар минтақаи аз ҳама баландтарини сейсмология ки заминларзавӣ қарор дорад, яъне ки ба мардум дар ин ҷо дар ҳолати дар дохили автомобил яъне ки дар дохили ҳамон автобус рӯй додани заминларза чӣ чораҳо андештанро меомӯзонда, яъне ки наҷот додани худ дар ҳолати чӣ заминларза дар дохили автомобил. чаро бояд ҳатман бояд тренажер бошад вақте ки автобусҳои дигар ҳастанд ва ин корро масалан инструкторҳо метавонанд дар ҳоли ин ҳолат анҷом бидиҳанд? чаро барои ин бояд тренажер бошад? тренажер яъне ки дар як ҷо меистад ва ҳаракат намекунад. дохили автобус дигар хел, яъне ки дар дохили автобус дигар чӣ буд? шояд ки дар дохили автобус зиндагӣ карданро меомӯхтанд. дар дохили автобус барое ки мисол дар он ҷо бисёр ҳолатҳои фавқулодда зиёд мешавад, зиндагӣ дар дохили автобус. дар дохили махсус хонаҳо. яъне ки автобус ба шакли хона буд, ҳамин тавр? автобус ба шакли хона, бале. ва он ҷо чиро меомӯзонданд? ҷавобе ки Дилшод пешниҳод кард. чиро меомӯзонданд? қоидаҳои зинда мондан ёки зинда монданро ҳангоми заминларза. хуб, ки пурра мекунад акунин ҷавоба? Дилшод Ниёзов. кани яъне ки ба мардум дар дохили автобус қоидаҳои зинда мондан дар ҳолати фавқулодда, яъне ҳамон автобус дохилаш ба шакли чӣ буда? Хона. ба шакли хона буд ки хонаи истиқоматӣ буд ва дар ҳоли заминларза чӣ кор бояд кард? ҳамин чиро меомӯзонданд. ҷавоб комилан дуруст аст. саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. таваҷҷӯҳ кунед ки як гурӯҳ аз донишҷӯён
ҳамасола баъди сесаи тобистона рӯзи озодӣ ташкил мекарданд. хуб ва ҳамон озодиҳо ба як ҳолати дигар, ҳолати баръакс ки дар тирамоҳ рух медод, вобаста буд. чӣ кор мекарданд донишҷӯён? барои мисол ин ҳолат дар донишгоҳи давлати Тамбов низ мушоҳида мешуд ки як гурӯҳи донишҷӯён аз яке аз факултаҳо дар охири сесаи тобистона рӯзи озодӣ ташкил мекарданд. хуб ҳамон озодиҳо ба як ҳолати баръакси озодӣ дар тирамоҳ иртибот дошт. чӣ кор мекарданд онҳо? марҳамат, шумо факултаҳои улуми дақиқа як пеши назар биёрен ва баъди як дақиқа гӯед ки онҳо чӣ кор мекарданд. химия, биология, физика, астрономия, охири сессия, рӯзи озодӣ. баробаршавӣ шабу рӯз зиёдшавӣ камшавӣ. Ана мера. эътидол баҳорӣ, эътидол тирамоҳӣ. Тирамоҳӣ. Оли бес, астрономияро дар назар бигир. нуҷума. охири рӯзи камтарин охири сессия. шаби кӯтоҳтарин, шаби дарозтарин. баробаршавӣ баробарие. махт ба баробар мешад. баҳор ба. инҷа чӣ? Иҷа шаби дарозтарин, шаби кӯтоҳтарин. рӯзи дарозтарин, рӯзи кӯтоҳтарин меша мақсад. иҷа гап дар бораи рӯзи озодӣ рафтасе. Масалан, июнда рӯзи дарозтарин. июнда рӯзи дарозтарин, тирамода шаби. рӯзи кӯтоҳтарин. рӯзи дарозтарин ва рӯзи кӯтоҳтарин. рӯзи 22 декабр мешавад. На, тирамо аст. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? рӯзи маҳдудтарин. кӯтоҳтарин маҳдудтарин. чӣ кор мекарданд донишҷӯён? ба ин савол Дилшод Ниёзов ҷавоб медиҳад. марҳамат Дилшод. ин бевосита ба фани астрономия тааллуқ дорад ки ин ба рӯзи дарозтарин ва рӯзи кӯтоҳтарин ки ба ҳар ду ҳамин фаслҳо рост меояд мутобиқат мекунад ки масалан баъд ин ба озодӣ чӣ иртибот дорад? рӯзи дарозтарин, рӯзи кӯтоҳтарин ба озодиҳо чӣ иртибот дорад? не, шумо метавонед давом диҳед. барои ки дар ин рӯз онҳо метавонанд зиёдтар вақт ёфтанд ки бевосита сайргашт ки ба ҳар тараф. шояд онҳоро аз дарсҳо озод мекарданд. шояд ба хотире ки дар факултати нуҷумшиносӣ хонанд, ягон барои дар экспедитсия. практика берун аз дарс ин чиза бояд мушоҳида кунанд. фаҳмо. хуб, ин ҷавоб қабул аст. факултаи нуҷум, астрономия 22 ноябр тирамоҳӣ мешавад. декабр 22. ҷавоб нодуруст аст. бале, касе пешакӣ фаҳмид ки ҷавоб нодуруст аст? фурқат фаҳмида. аз куҷо фаҳмидед фурқат? барое ки баробаршавӣ як гуфтанд, камшавӣ як гуфтанд, ин декабрда як чи дахл дорад, тобистонда. бале, инҷо гап дар бораи факултаи биология мерафт ва ҷамъ мекарданд дар тирамоҳ ҳар гуна ҷонваронро барои таҷрибаҳои биологӣ. ҳар гуна ҷонваронро ҷамъ мекарданд ва вақте ки сесаи тобистона тамом мешуд, он ҷонваронро чӣ кор мекарданд? озод мекарданд. бо ба табиат онҳоро бармегардонданд баъди таҷрибаҳои биологие ки дар факулта анҷом медоданд. ҷавоб ҳамин буд ва мо ҳамин савол дар шакли камакак дигаргуна як вақт пешниҳод шуда буд. камакак дигаргуна ва ман фикр кардам ки вақти пешниҳод шуд ин савол, фикр кардам шумо дарҳол меёбед. аммо дидед, хотираҳо баъзан моро ҳамин гуна дар ҳолати ногувор мегузоранд. саволи рақами 10. таваҷҷӯҳ кунед ба савол.
ин савол душвортар аст вале ҷолиб аст. дар Гавайя бо ҷонвароне бо номи ҳаштпо. хоб шумо медонед ки дар кишварҳое ки онҷо маҳсулоти баҳрӣ бисёр истифода мешавад, онҳо ҳамин гуна ҳар гуна ғизо ва ҳар гуна чизои зиёд доранд. хоб дар Гавайя соҳибхонаҳо махсусан бонувон барои воқеан хушмазза шудани ҳамин ҷонварон, яъне ҳаштпоҳо, як кори тамоман аҷоибро бо як таҷҳизоте анҷом медиҳанд ки масалан мо онро бо комилан дигар мақсад истифода мебарем. чӣ кор мекунанд соҳибхонаҳо, кадбонуҳо махсусан? бо ҳаштпо як кореро анҷом медиҳанд дар як таҷҳизоте ки мо бо он таҷҳизот аслан кори дигар анҷом медиҳем. мақсади онҳо ин аст ки он чӣ ки омода месозанд хушлаззат бошад ва барои хонаводашон писанд бошад. савол фаҳмост? марҳамат фикр кунед ки чӣ кор мекунанд кадбонуҳо. муҳтарам роҳӣ ҳамун ҳаштпо гуфта крабат арзор. хуб ин осьминог. Осьминог. ҳаштпо. марҳамат фикр кунед. таҷҳизот дар як таҷҳизот дигар ҳамроҳ мепазанд. дар ягон таҷҳизот дигар вай мепазанд. дар тоба не ин аввал хусусияти дахлон дар дигар шакл истифода ҳамун таҷҳизот ҳам мега барои дигар чиз истифода мебаранд. таҷҳизот дар Гавайя аниф ки духовка нест. мақсади инҷа зинда гап дар бораи теғ меравад ё ки чӣ меравад, тоба меравад. гап дар бораи утюга метавонад равад. баъд вай бисёр часпак аст. гап дар бораи чизе меравад ки ҳамун часпакиамонро бигирад. ба мақсад мумкин онҳо ҳамна дар ягон чӣ мегиранд, бисёр нигаҳ медоранд, баъд чӣ мекунанд. мақсад ягон вақте Гавайя дарзмол ҳаст. Гавайя дар утюг ҳаст. ба чӣ мақсад истифодаш мақсади бештар дар гарм шуд. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам роҳӣ Фурқат хоҳиш мекунад ки фурқат илтимос мекунад ки ба савол ҷавоб диҳад. марҳамат фурқат. не ба саволо равшанӣ андозед. ба савол равшанӣ меандозем, лекин мо дидагӣ ба гумон нест. аст ки фурқат хосен як ҷонварест ки дар баъзе кишварҳои дигар ҳамин гуна мавриди истифода қарор мегирад барои ини ошхонаҳо ва аммо дар Гавайя низ соҳибхонаҳо кадбонузанҳо, яъне оное ки ба пухтани ғизо машғул ҳастанд, хуб як кореро анҷом медиҳанд бо як таҷҳизот, бо ин ҳаштпо ки масалан бо он таҷҳизот мо ин гуна корро анҷом намедиҳем. он таҷҳизот барои мо истифодаи дигар дорад, дар дигар ҳолат онро истифода мебарем. аммо онҳо аз ин таҷҳизот истифода мекунанд ва аз ҳаштпо истифода мекунанд то ғизошон хубтар биёяд. ба ин савол Сабрина Нигин ҷавоб медиҳад. рафтӣ. марҳамат. хуб намедонам ин вариантро чӣ гуна пешниҳод намоям. шояд ин таҷҳизот дарзмол утюг бошад ки мо онро барои дигар чӣ истифода мебарем. бале бо он дарзмол чӣ кор мекунанд? он ҳаштпора дарзмол мекунанд, не? шояд дохили кадом як пакет мегиранд коғазӣ ва онро дарзмол мекунанд. интавр ин вариант шуда метавонад барое ки бисёр тоба ҳамин пухтанаи худаш. ҳамун варианти фурқат пешниҳод мекарди кадом вариант буд? ҳаштпо кӯшиш мекунад ки бисёр вақт лонда бошад. ихел гирд бошад. хуб варианти фурқат чӣ буд? Фурқат дар фикр фурӯ рафтааст. андешҳои сухофӣ. дигар баъди шунидани дарзмол ва услуби дарзмолкунии ҳаштпо дигар ягон гап нест. хуб ҷавоби шумо қабул аст, ҷавоби Сабрина қабул аст, ҳарчанд ки ин ҷавоби дуруст нест. онҳо чӣ кор мекарданд? гӯшти ин ҷонвар бисёр сахт аст.
ба хотире ки мулоимтар шавад онҳо мегирифтанд ин ҷонварро дохили мошинаи ҷомашӯӣ мепартофтанд. бале бо истифода аз камакак об мошина чӣ кор мекард кор мекард ва он гӯшт бисёр қима мешуд ба таври табиӣ ва онро соҳибхонаҳо дар деликатесу намедонам дар ғизои дигар дар хӯришҳо истифода мебурданд. ҳамин буд ҷавоб, вале ба ҳар сурат ҷавобҳои дурусти шумо имрӯз рекордӣ аст воқеан. 4 ҷавоби дуруст дорем ва ин натиҷаи бисёр хуб аст. ду карат моро фиреб дод. 2 карат фиреб дод. хуб, барои шумо муваффақият орзу мекунам. онҳое ки дар ин бозӣ иштирок мекунанд ҳеҷ гоҳ фиреб намехӯранд, ба хотире ки як дунё маълумоти дигарро барои худатон гирифтен. ва мо дар мавсими нав гурӯҳҳои дигар интизорем. мардум, тамошобинони азиз, новобаста ба сину сол, ҷинс, марҳамат биёен ба клуби интеллект шоу ҳамроҳ шавен. мо махсус бозиҳоро ба хотири он ки аксарияти иштирокчиёни клуби мо шахсони коргар ҳастанд, баъди соати корӣ мемонем сабти барномаҳоро ки барои шумо бисёр мувофиқ аст. ва ман самимона изҳори сипос мекунам барои кормандони телевизиони Сафина, барои ҳамаи онҳое ки барои таҳияи ин барнома саҳм доранд, нақш доранд. сипоси махсус барои муаллифони саволҳо мегӯем ва саволҳои шуморо ба воситаи почта интизор ҳастем. то суҳбати дигар бо шумо худоҳофизӣ мекунем. субҳон ҷалилов будам. комёбу муваффақ бошед.